Ҳамада салом дӯстон. Шумо қарор доред дар канали Фут бародарон. Имрӯз дар барнома Месси мехоҳад Гризман аз Барселона равад. Ливерпул ба бозингари Аякс ҳавасманд аст. Барои Харри Кейн топ даставу рақобат мебанданд ва дигар хабарҳо дар видеои имрӯза. Ҳамада тамошои хуб рафтем. Ливерпул ба ҳамлагари Аякс Давид Нерес ҳавасманд аст. Хабар медиҳад transfermarket.web. Ҳамин боз Ливерпул метавонад бозингари Динамо Загреб Дани Олморо харад. Хабар медиҳад Марка. Дар ин сезон Нерес дар дастаи Аякс 14 бозӣ гузаронда дар ҳамаи турнирҳо 2 гол задааст. Дар ҳисоби Олмо бошад 5 гол дар 9 бозӣ мебошад. Шартномаи форварди бразилиёӣ бо Аякс то соли 2023 мебошад. Шартномаи хавбеки хорватӣ бошад бо Динамо то соли 2021 аст. Дӯстон, ин видео бо ёрии Adin XBet сохта шудааст. Агар Adin X намебуд, то ин видеорам тайёр намешуд. Бораи ҳамин агар хоҳед хабарҳо дар бораи футбол тез барояд, дар ссилка комментария будагӣ даромада регистратсия кунем ва бо промокоди TOUCHFOOT соҳиби 6500 рубл шавед. Аз шумо регистратсия, аз мо видеои нав. Мегузарем ба хабари дигарӣ. Барселона метавонад бо форварди худ Антуан Гризман ҷудо шавад баъди як сезоне ки дастаи каталонӣ ӯро аз Атлетико харид. Хабар медиҳад Le 10 Sport. Ба гуфтаи хабари сомона, муносибати бозингари фаронсавӣ бо капитани даста Лионел Месси хуб нест. Бозингари аргентинӣ розӣ нест ки Барса Гризманро харид ба ҷои оне ки пули сарфшударо барои баргаштани ҳамлагари ПСЖ Неймар сарф кунад. Агар вазъият иваз нашавад, то тобистони оянда роҳбарияти Барса метавонад Гризманро дар трансфери Неймар қурс кунанд. Дар ин сон Гризман дар дастаи Барселона 9 бозӣ гузаронда 3 голу 2 паси головар додааст. Ползашини ки таҷрибадори дастаи каталонӣ ба Интер ва Ювентус ҳавасманд аст. Хабар медиҳад Calcio Mercado. Ракитич вақтҳои охир тамоман ба майдон намебарояд ва мехоҳад дастаашро иваз намояд. Дастаҳои италиявӣ вазъияти бозингари хорватиро дар Барселона нигоҳ доранд. Агар ягон чиз иваз нашавад, то кӯшиш мекунанд ки бо ӯ шартнома банданд. Шартномаи Ракитич бо Барселона то тобистони соли 2021 мебошад. Ҷамъ мекунем ки дар ин сезон хавфбек 31 сола танҳо як маротиба дар состави асосӣ баромадааст. Дар панҷум тури чемпионати Испания бар зидди Гранада, ки дар он бозӣ дастаи каталонӣ бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд. Дар ин маврид бинои The Times менависад ки Харри Кейн фикри тарк кардани Тоттенхемро дорад. Гуфтаи сомонаи Уммаи ахбор ба трансфери футболбози англисӣ Манчестер Юнайтед, Челси, Реал Мадрид ва боз Ювентус ҳавасманд аст. Аввалан дастаи Туринӣ бояд состави худро тоза кунад. Нархи ҳамлагари 26 сола 150 миллион евроро дар бар мегирад. Дар ин сон дар Премер Лигаи Англия Кейн 8 бозӣ гузаронда 5 голу 1 паси головар додааст. Ползашини ки Реал Мадрид Мартин Эдегор ки айни ҳол дар дастаи Реал Сосиеда ҳунарнамоӣ дорад ҳамчун иҷора, метавонад карьераашро дар Премер Лигаи Англия давом диҳад. Чӣ хеле ки хабар медиҳад Mirror ба футболбози 20 сола ҳавасманд аст Арсенали лондонӣ, ки ӯро мехоҳад бар ивази Месут Ӯзил харад. Боз ба бозингари норвегӣ Манчестер Сити нигоҳ дорад, ки Эдегорро Сити бар ивази Давид Силва мебинад, ки ӯ охирон сезонашро мегузаронад дар даста. Мушкили асосӣ барои Сити ва Арсенал Реал Мадрид мебошад, ки ӯ мехоҳад аз фурӯши Эдегор 80 миллион евро кор кунад. Дар ин сезон ползашини ки 7 бозӣ гузаронда дар чемпионати Испания 2 голу 2 паси головар додааст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набарорен ва ҳатман ба зангулачия зер кунед, то ин ки аз видеои нави мо бохабар бошед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.